салом дӯстон, ба шумо дар эртоирӣ. имрӯз барои шумо 7 роҳи бештар даромад ба даст оварданро аз бизнес ва ё аз кори худ таҳия кардем ва ба шумо имрӯз пешниҳод мекунем. Ин он 7 роҳе ки 7 амале ки шумо бояд ҳамарӯза дар сари он кор кунед ва бо ягон дӯстони худ ҳамсӯҳбат шуда онҳоро ҳатман дар амали бизнеси худ иҷро кунед. Хулас мо онҳоро сар мекунем. Якум, бизнеси худро дуруст настройка кун. Яъне дизайну тарзи хизматрасонӣ ва тарзи ҳамаи намуди он коре ки мекунед ба талаботи имрӯзаи мизоҷон ҷавобгӯ бошад. Шумо омӯзед ки чӣ гуна дар куҷо камбудӣ дорад, дар кадом сохтори бизнеси шумо камбудӣ аст, онҳоро бартараф кунед ва вобаста ба талаботи мизоҷон сохтору ҳамон хусусияти хизматрасонии худро такмил ва инкишоф диҳед. дуюм, шарикони стратегии худро муайян кунед. Ки аз шарикони стратегии шумо, яъне ки маҳсулот ба шумо меорад, ки хизматрасонии иловагиро дар бизнеси шумо мекунад, яъне киҳо ҳастанд ки ба шумо кӯмак мерасонанд. Агар ки шумо як дар бозор нишаста бошед, ин гуна паставшик надошта бошед, таъминкунанда надошта бошед, шумо суҳбат кунед бо ҳамон нафароне ки дар назди шумо нишастаанд, бо шумо дар як ҷо нишастаанд. Яъне ки агар шумо туфли фурӯшед, онҳо либос фурӯшанд, бо онҳо ҳам суҳбат шавед ки чӣ кор кунем ки мардума бисёртар ба худ ҷалб кунем, бештар ба мо биёянд мардум, яъне аз шумо туфли харад, аз ӯ либос харад. Бо ӯ ҳам суҳбат шавед, визитка барои 2 нафара бароварда дар кӯчаҳо тақсим кунед. Яъне он нафаре ки мебиёяд аз шумо туфли мехарад, аз ӯ нафар либос мехарад. Яъне роҳҳои ҳамкорӣ карданро ёбед. Яъне дар як ҷо агар шумо 5-6 магазин дошта бошед, 5-6 магазин бошад, шумо хӯрокворӣ, дигаре сабзавот, дигар бошад, ҳама каса суҳбат шавед, домҳои дигарро даъват кунед. Воситаи ҳамин шарикиро пайдо кунед ки онҳо биёянд бо шумо унс кунанд ва клиентҳои шумо зиёд шаванд. Ҳатман дар ин кор шарикони муҳими стратегии худро пайдо кунед. Шарт нест шарикони стратегии шумо паставшико бошанд. Метавонед дигар нафароне ки бо дигар кор машғул шаванд, бо як амал метавонед ба ҳамон бизнеси худ пайваст кунед онҳоро. сеюм, ба мизоҷон кӯмак кунед. Яъне чӣ маъни дорад? Шумо нафурӯшед ё хизматрасонии худро ба онҳо нафурӯшед, ба онҳо кӯмак кунед. Яъне чӣ гуна? Вақте як мизоҷ назди шумо омад, шумо ба ӯ пешниҳод кунед ки размери шумо ин аст, ба шумо мани намуду маҳсулот зебанда аст, яъне дар симои шумо ҳамин ранг сивети ҳамин либос аст, ба шумо зебанда аст, ба шумо ин намуд зарар дорад. Хуллас пеш аз оне ки шумо ба миҷоз кӯмак кунед, шумо бояд талаботи миҷозро омӯзед. Шумо бояд дар ҳамон соҳаи худатон мутахассиси ҷиддӣ, мутахассиси бардавом ташаккул ёфта бошед ки тамоми унсурҳое ки ба миҷоз лозим аст, онҳоро донед ва вобаста ба ҳамон ба миҷозатон кӯмак кунед. На танҳо аз тавассути кӯмак кардан ҳар восита дорад. Масалан, шумо ягон воситаи хизматрасонӣ доред. Фарз кунем шумо бизнеси фурӯши билетҳоро доред. Нафаре назди шумо меояд, мегӯяд ки ба ман ба Сингапур ё ба Таиланд барои истироҳат билет лозим. Шумо омӯзед, аз ӯ нафар контактҳои ӯро гиред. Бинед ки дар Facebook, контакт, одноклассники чиҳоро реклама мекунанд, ба куҷоҳо парвоз кардани аст. Яъне ки хусусияти психологии миҷозро омӯзед. миҷоз ба шумо аз тавассути ҳамун шабакаҳои иҷтимоӣ мефаҳмед ки ӯ мехоҳад ки як ҷои истироҳат дошта бошад, ки бо 3-4 фарзанди ғавғо набошад, як оромӣ бошад. Шояд ӯ ягон амалеро дӯст дорад ки дар ҳамон Сингапур ё Таиланд набошад, шояд дар Аврупо бошад. Ҳамин восита тавассути талаботи ҳамин мизоҷ шумо ин талаботро дар асоси шабакаҳои иҷтимоӣ дарёфт мекунед ва вобаста ба ҳамин талаботи мизоҷ шумо пешниҳод кунед ки шояд дуруст аст ки мо ба шумо ба Сингапур не, вале ба Аврупо билет харидорӣ кунем ва даромади шумо дар ин ҷо ҳам зиёд мешавад. Шояд ӯ ҳамон мизоҷ аз хизматрасонии шумо хурсанд шавад. Хуллас кӯмак карданро фаромӯш накунед. Бо кӯмак кардан шумо ҳам савоб мегиред, ҳам даромади зиёд мегиред, ҳам миҷозро хурсанд мекунед, миҷози дигарро ба шумо мебиёрад. Кашиши миҷоз дар соҳаи худ. чорум, шабакаҳои иҷтимоиро бардавом истифода кунед. Имрӯз аксарият қариб ки дар Тоҷикистон
ё дар баъзе давлатҳои осиёи марказӣ хеле кам вомехӯрад ки соҳибкор бо шабакаҳои иҷтимоӣ истифода кунад, яъне шабакаҳои иҷтимоиро истифода кунад. Умуман во намехӯрад онҳоро. Вале баръакс шабакаҳои иҷтимоӣ дар замони имрӯза асри гузариши илму техника муҳимтарин воситаи маркетингӣ, муҳимтарин воситаи пешбурди бизнеси шумо аст. Зеро тамоми аксарияти ҷавонону нафароне ки қобилияти харидории маҳсулотро доранд, бештар онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз ҷойгир шудаанд. Тавассути бизнеси пешбурди бизнеси традитсионалӣ гӯем, классикӣ чун пештар буданд, имрӯз намешавад. Дар берун рекламаро имрӯз касе нигоҳ намекунад. Имрӯз фақат мардум дар интернет шудааст. Реклама дар Инстаграм, Одноклассник, Фейсбук нигоҳ мекунанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нигоҳ мекунанд ва контенти шумо низ вобаста ба ҳамон талаботи нуқтаи назари мизоҷ бояд бошад. Дар ин сурат шумо метавонед бештар ҳамон занҷири кашиши миҷозро дар худ пайдо карда метавонед. Инчунин дар дигар наворҳои моро тамошо кунед, чӣ гуна нафароне буданд ки истифода аз Инстаграм ба рӯйхати миллиардерони ҷаҳон ворид шуд. Дар рӯйхати Forbes. Ина ҳатман бинед, дар барномаҳои мо оиди он барнома омода кардагем. Шабакаҳои иҷтимоиро дуруст истифода кунед. Ҳар рӯз бардавом дар шабакаҳои иҷтимоӣ контентҳои худро ҷойгир кунед ва он самараи худашро метиҳад. 5, 6, 10, 15 ҳазор нафар вақти ҷамъ кардед, шумо на танҳо фурӯш хизматрасонӣ ё молу маҳсулоти худро ба роҳ мемонед, инчунин дар оянда метавонед дигар восита, дигар проектҳои худро оғоз кунед ки аллакай шумо соҳиби клиенти худ ҳастед. Фаромӯш накунед истифода кардани шабакаҳои иҷтимоиро. Панҷум, таҷриба. Ин чиз бедарак нест. Дар урфият мегӯянд ки ҳама чизро ту дар таҷриба меомӯзӣ. Яъне илми ту, амали ту, касби ту дар таҷриба инкишоф меёбад. Доимо меҳнат кунед. Як проектро оғоз кардед, тестировать кунед, натиҷа дод, запуск кунед, дар амал сар диҳед ва аз болои он таҷриба як муддати кӯтоҳ мебинед ки ҳамон мотор ё двигатели шумо ба ҳаракат даромада машинаи сардодаи шумо ба пеш меравад. Мисли оне ки муҳаррики ҳамон кории шумо аз таҷрибаи шумо тез зуд суръат мегирад. Нафаре ки повар аст, ошпаз аст, ош омода мекунад, дафъаи якум шояд ланҷ ояд ё болаззат набошад. Дафъаи дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум аз таҷриба болаззаттар шудан мегирад, яъне ки сайқал додан мегирад оиди он масъалаи худ. Фақат аз таҷриба шумо имконият доред ки ба мақсад расед. Як бор каре натиҷа надод, ин маъни надорад ки кори шумо хом аст, кори шумо аз даст шумо намеяд. Не, боз таҷрибаи дуюм, сеюм, чорум, панҷум, як варзишгар ба ринг ё ки татани мебарояд, як маротиба шикаст мехӯрад, боз меравад, бо таҷриба меомӯзад, боз сайқал медиҳад, худро инкишоф медиҳад, боз ба татани мебарад, боз шикаст мехӯрад. Хуллас панҷум, шашум, ҳафтум, ҳаштум, нӯҳум, даҳум маротиба он нафар шояд дар чемпиони республика, чемпиони ҷаҳон шавад. Фақат таҷриба, аз таҷриба шумо кори худро сайқал медиҳед. Шашум, маҳсулоти худро, хизматрасонии худро сайқал диҳед, инкишоф диҳед. Агар шумо як дона ручка истеҳсол кунед, ручкаи оддӣ, шумо сайқал диҳед ручкаро, дизайни нав, сохти онро ва аз рӯи талаботи мардум, аз рӯи талаботи истеъмолкунанда доимо дар ҷустуҷӯ бошед ва доимо дар ҳаракат бошед, онро инкишоф диҳед, камбудиҳоашо бартараф кунед. Он хатогиҳое ки пештар шумо бардавом амалӣ мекардед, он камбудиҳое ки шумо бардавом ҳар рӯз мекардед, онҳоро оҳиста оҳиста аз ҳамон зинаи истеҳзолии худ, аз ҳамон заминаи хизматрасонии худ дур кунед ва роҳҳои хуб кардани маҳсулоти худро, роҳҳои инкишоф додани маҳсулоти худро кор карда барояд ва маҳсулоти шумо ба талаботи имрӯзаи мизоҷон ҷавобгӯ бояд бошад. Агар ки наметавонед агар шумо ғоя надоред, идея надоред ки чӣ гуна маҳсулоти худро хушсифат, босифат кунед, наметавонед аз таҷрибаи дигарон истифода кунед, копировать кунед, тамом. Бинед ки ё чӣ кор карданд. Хитой пурра ҳамин кор машғул аст. Аз Амрико, Германия намунаро мебиёрад, дар худ вобаста ба ҳамон истеҳсол мекунад. Мо шумоям бояд ҳамин кора кунем.
агар ки имрӯз шумо солҳои 2001-2003 истеҳсоли худро ба роҳ мондед, он истеҳсоли шумо имрӯз ба ҷомеаи мо лозим нест. бояд шумо истеҳсоли нав, технологияи нав ворид кунед ки маҳсулоти шумо ба талаботи имрӯзаи ҷомеа ҷавобгӯ бошад. ҳафтум, шукргузор бошед. Он чизе ки имрӯз доред, шукрона кунед. Шукронаи ҳамаи ҳамон неъматҳое ки ба шумо Аллоҳ дод, ба шумо Худованд насиб гардонид ва дар хизмати шумо аст он неъматҳо. Шукронаи он кунед. Шукрона кунед, неъмати шумо афзун мегардад. агар ки гӯед ки ман имрӯз ин надорам, вай надорам, дигар, ҳаминро донед ки ресурс, актив ягон вақт талаботи мову шуморо қонӣ намегардонад. Чаро? вақте мову шумо нақшаи стратегӣ, нақшаи ояндаи худро таҳия мекунем, ҳатман мо ресурсҳои иловагиро дар назар мегирем ки онҳоро мо фикр мекунем ки дар ягон ҷо меёбем. хулос ҳаминро бояд қайд кард ки дар ягон замон, дар ягон вақт, дар ягон соат бо ҳеҷ усул шумо талаботи худро бо ресурсҳо қонӣ карда наметавонед. зеро имрӯз талаботи ман агар барои $10 миллион бошад, соли оянд вобаста аз рӯи истеҳсолоти ман талаботи ман боз ба 15, 20, 30, 100, 200 миллион доллар мешавад ки шумо ҳеҷ вақт пурра талаботи худро қонӣ карда наметавонед. бинобар ҳамин он чизе ки имрӯз доред, шукрона кунед ва вобаста ба ҳамин ҳаракат кунед, меҳнат кунед. шукрона карданро фаромӯш накунед. хулас ин буд он 7 пешниҳоде ки бо амал кардани он шумо бизнеси худро инкишоф медиҳед, шумо роҳи худро дарёфт мекунед ва даромади шумо зиёдтар мешавад. албатта бе меҳнат даромад зиёд намешавад. бе меҳнати оддӣ, бе ягон навигарӣ даромади шумо зиёд намешавад. мехоҳед даромади ҷаҳанда дошта бошед, бояд амали ҷаҳанда кунед. мехоҳед даромади зиёд дошта бошед, бояд амали зиёд кунед. мехоҳед даромади революсионӣ дошта бошед, бояд амали шумо революсионӣ бошад. мехоҳед ки даромади шумо талаботи шуморо қонӣ карда тонад, бояд амали шумо талаботи бизнеси шуморо қонӣ карда тонад, бизнеси шумо талаботи ҷомеаро қонӣ карда тонад ва дар ҳамин сурат шумо соҳиби даромади зиёд мешед. ин 7 амалро дар бизнеси худ истифода кунед ва бизнеси худро парвоз кунед. бо шумо буд Далер Тоҳирӣ. дар таҷвиз бимонед, ба шабака обуна шавед, лайкро зер кунед ва мо бо шумо дар олами бизнес парвоз мекунем.